Ассалому алайкум, бародарони иззатманд. Як ролике карда будум, визифа дода будум ба тамоми сухангӯҳои шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне ки мафҳуми ҷумлаи дӯстдоштани ватан аз гӯшаи эмон аст. Хостем ки шумо навор кунед. Албатта дар ин навор як бародари дигарам навор карда буд. Албатта навори ӯро ҳозир гум кардам ки ман кане бихонам номаш ки буд. Леки Валиҷон ки ман пайваста мухлиси Валиҷон ҳастам, Валиҷон ҷавоб гардон. Ва худ ин як мардинагию, як далерию, шуҷоатии ин шербача аст ки вай гапи бобора дар замин омонда ба ман ответ дод ва гуфт ки бо иншоалло бо наворҳои оянда бо наворҳои мисол бисёртар мекунам. Барои ҳамин Валиҷона дастгирӣ кунед. Валиҷона ма анами боботон мухлиси Валиҷона. Хоб Валиҷона ҳама вақт ма дар қаваташ ҳастам, ҳама вақт дастгириш мекунам. Аз шумо хоҳиш мекунем мухлисои бобо, дӯстдорони бобо, кадоме ки калонаро боборо иззату ҳурмат мекунанд, Валиҷонда барои пешравиш лайк, комментария, хоб подписатсия кунед. ютуб ҳамира талаб мекунад. Не ки шумо гапои қабеҳ гап назанед, барои гапои қабеҳтонам иншоалло ба амри худо ман ҳозир ҳастам ки ҷавоб битам. Барои ҳамин ҳозир шабакаҳои иҷтимоӣ хоб ҳам мошино мемонанд, чӣ қадар ваё мемонанд, призо мемонанд ва мегӯяд ки шумо фақат лайк монед, дастгирӣ кунед. Валиҷон беҳтарин инсонай, шербачаи ватанай, бояд ҳамаи мо дастгириш кунем. Видеоҳои хуб мекунад. Видеои вай агар гӯшандозӣ бисёр мазмуну бисёр панду ҳикматҳои хубай. Як бачаи деҳқон, як бачаи шафёрай. Барои ҳамин бурдбориҳо мехоҳам Валиҷон, ҳама вақт дар ҳаққи шумо мо дуогӯ ҳастам ва дигар инсонҳое ки шумо навор мекунед, мафҳуми дӯстдоштани ватан аз гӯшаи эмон аст. Канеку гап занед, ё ки ҳай ватана дӯст медорам, халос гап зан дар шабакаи иҷтимоӣ ки чӣ қадр ватана дӯст медорӣ ту.